Ассалому алайкум подписчикои азиз, умедворам ки хубу саломат ҳастед. Ина ғанаҷини биғза савдо кардем бародарои азиз. Тарафи Тошробод овардем, ина расондем Тошрободи Калхозобод. Ина подписчикои азиз лабой акай сафар да овардем. Ина подписчикои азиз тарафи Тошробод. Ина ғанаҷини 6 моҳа биғз савдо шуд, омад овардем хонаи бародар да расондем. Якм гусалаша дар шикамшай бояд бизояш иншааллоҳ. Ина подписчикои азиз, ина подписчикои азиз, ина Шафёр ака ами доставчики мо ҳами ай молора любой минтақаи Тоҷикистон мебара. Ина подписчикои азиз, анами лабо дили лабо худаш рехтаги ай, не ки дили ҷигараш навай любой минтақаи Тоҷикистон мерава иншааллоҳ, ки беҳтарин шудага иншааллоҳ. Ина подписчикои азиз, ҳами полияи ҳами ғанаҷин ҳами ҷай мехра мегарда. Ина подписчикои азиз овардем, мола расондем. То навбарои дигар худо нигаҳдорту боша. Лайка фаромӯш накунед.